ҳамаги 4 картошкаву 1 пиёз мондааст. Инро ҳам падарам овард. Ана боз каме макарон ва афшураи помидор дорем. кумуш захираҳояшро ки боқӣ мондаанд нишон медиҳад. ӯ бояд ин чанд дона сабзавот ва макаронро сарфакорона истифода кунад. танҳо дар рӯзи ид барои худаш иҷоза медиҳад ки ба кӯдаконаш хӯроки болаззаттар бипазад. картошкаро бо пиёзу тухм бирён мекунем. ин хӯроки нисфи рӯзии мо аст. кумуш 3 фарзанд дорад. тирамоҳи соли гузашта шавҳараш барои кор ба русия рафт, аммо бо шурӯъи ҷанг дар Украина ба ӯ дигар маош надоданд. ман ӯро ҷанг мекунам ки беҳуда русия рафт. аз замоне ки ҷанг оғоз шуд ҳамагӣ $100 фиристоду халос. ин пулро ба қарзҳоямон додем. дигар ягон танга дар дастамон намондааст. дар ин оила чанд моҳ мешавад гӯштро надиданд. кумуш мегӯяд ба эҳсоси доимии гуруснагӣ одат кардааст, аммо ба кӯдаконаш фаҳмондани он ки чаро ғизо надоранд душвор аст. чанде пеш кадом касе шашлик пухтааст. баъди ин фарзандонам 2 рӯз ғизоеро ки ман пухтам нахӯрданд. онҳо мехостанд шашлик бихӯранд. ҷонгул хуштомани кумуш зуд ба аёдати набераҳояш рафта барои онҳо тухми хонагӣ мебарад. ҳарчанд вазъи иқтисодии оилаи худи ӯ низ хуб нест. баъзан чойи хушкам намеёбем. оби ҷӯшро менӯшем. дигар илоҷ надорем. ҳоло келинам аз чанд картошка хӯрок пухт. агар баъди 3 фарзандаш зиёдатӣ кунад мо ҳам тановул мекунем. бо даст додани хурдтарин имконият кумуш барои худаш кор меҷӯяд. баъди нашри гузориши бахши узбекии радиоозодӣ дар бораи ин оила, мақомоти маҳаллӣ ба онҳо бо маводи ғизоӣ, орду биринҷ ва шакар кӯмак карданд. аммо кумуш дарк мекунад ки ёрии мақомдорон доимӣ нест. аз ин рӯ мехоҳад шавҳараш ҳарчи зудтар баргашта дар ватан ҷойи кор пайдо кунад.